Гӯштинро аз қадим то ҳол моли мардуми тоҷик ном мебаранд, ки миёни омма шӯҳрат дошта, паҳлавонони номдорро ба майдони диловарӣ мебарорад. Борҳо мо барномаҳоеро пешкаши тамошобинон кардаем, ки набарди паҳлавонони моро аз ҳар гӯшаву канори ватан инъикос кардааст, ки қатори паҳлавонон ҳамчунин ширкати бисёри мухлисонро намоиш медиҳанд. Қатори писарон ҳоло дар гӯштинҳои мардуми шумораи кам ҳам бошад, вале баромади бонувонро ҳам ҳис мекунем. Бонувоне, ки аксаран дар мусобиқаҳои ватанӣ бо рақибони писар гӯштин мегиранд. Яке аз чунин бонувон Мадина мебошад. Толори варзишии Кони Гурд, кони паҳлавонпарваре, ки дар ин макон беҳтаринҳо ба воя расиданду то ҳанӯз мураббиёни таҷрибадор барои шогирдон машқу тамрин медиҳанд. Толор дар корхонаи Иттиҳодияи насоҷии тоҷики шаҳри Душанбе ҷойгир буда, аксаран макони тамринҳои дастаҷамъӣ маҳсуб мешавад. Мадина зумраи он нафароне тамрингирандаи толори мазкур буда, бо мураббии худаш ин ҷо омодагӣ мебинад. Ҳамчунин дар тамринҳои дастаҷамъона дигар мураббиён низ ҷалб мешаванд. Миёни онҳо Атовулло Аббос Наҷод мураббии толори варзишии Ором аст. Бо ҳамоҳангии федератсион, رئیس فدراسیون و نایب رئیس فدراسیون محترم، به جهت پیشرفت ورزش جودو، مخصوصا نوجوانان، که در آینده ایشالا تیمای جوانان و کلانسالان خوبی رو داشته باشیم، این هماهنگی به عمل آمده که طبق برنامه مناسب این نوجوانان در زالهای مختلف شهر دوشنبه به طور منظم مشغول تمرین باشن و این باعث این میشه که اولا سطح آموزش این نوجوانان به طور مستقیم یه نواخت میشه و اینا به سنین بالاتر که میرسن، آکادمیک، تکنیکی تر با این ورزش برخورد میکنن، چون ورزش جودو یه ورزشی کاملا تکنیکی، در عین حال ریتمیک و این ورزش نیاز به تخصص داره. اینه که من بسیار خوشحالم، خرسندم از اینکه این برنامه ریزی انجام شده تا جهت تربیت و آموزش جودوکارای بهتر برای کشور عزیز تاجیکستان. Вақте ки бародари ман ба варзиш машғул шуда буд, вай ба толори варзишӣ барои тамрин кардан мерафт ва ман ӯро дидаму аз ӯ, аз машқ кардани ӯ ман хеле шавқу ҳавасам зиёд шуд ва дар телевизор бисёртар бонувонро медидам, ки онҳо гӯштин мегирифтанд, ва дар ин шавқи ман хеле бештар шуд. Падар вақте ки маро дид, ки ман ҳама писарҳоро мағлуб кардам, шикаст додаам, ӯ ҳам аз касби дӯстдоштаи ман, аз касби интихоб кардаи ман ӯ ҳам хеле розӣ буд. Ӯ маро тарафдорӣ мекарду маро ҳамеша мегуфт: «Духтарам, ҳамеша ба пеш рав». Модарам аввалан ба ин касби ман розӣ набуданд ва баъдан диданд, ки ман меҳнат мекунам ва ин касбро дӯст медорам. Ҳоло бошад, онҳо ҳамеша тарафдори ман ҳастанд. Ин наворҳо баромади Мадинаро аз мусобиқаҳои мухталифи гӯштини миллии тоҷикии гӯштингирӣ васф мекунад. Ҳамеша дар муқобилаш писар мебинад ва онҳо ҳам дуру дароз бо ӯ гӯштин намегиранд. Барои Атто Аббос ҳунари ин духтараки паҳлавон аллакай шавқовар афтидааст. Ӯ баромади ин навраси ҷасурро дар мусобиқаҳои маҳаллӣ дидаасту ба қавли худаш, ангезаи Мадина ӯро хеле шод кардааст ва ояндаи накӯро дар ҳунари ӯ мебинад. چندین بار مسابقات گشتین مدینه رو دیدم در میدان ها. خیلی با انگیزه است و قابلیت هایی هم داره، ولی خب به خاطر اینکه این قهرمانی ها، این تکنیک ها در سنین جوانان و کلانسالا دوام بیشتری داشته باشه و انشالله در ورزش جودو و در میادین بین المللی جودو در سنین بالاتر به قهرمانی برسه، نیاز به آموزش داره، نیاز به آموزش کلاسیک، نیاز به آموزش تکنیک های مختلف جودو رو داره تا بتونه در تایم مناسب مسابقه جودو که 4 دقیقه است بتونه ایشالله از تاکتیک ها و تکنیک های جودو استفاده کنه و در مسابقات جودوی آینده به بهترین نحو نشان داده بشه. به هر حال برای قهرمانی در سنین بالاتر آموزش‌های سطح بالاتری نیز نیازمند. Ато Аббос ҳамчунин барои ташкили тими бонувон низ ақидаи махсуси хешро дошта, аз ташкили тими бонувони гӯштини ҷудо барои баромад дар ҳайати даставӣ қадами шоиста медонад. ورزش جودو در دنیا تشخیص داده شده، همچنان که یه تیم کامل کشورهای پیشرفته مردان دارن، یه تیم کامل دختران. پس این کاملا سنجیده شده و از نظر علمی بررسی شده و دخترها با دخترها مسابقه میدن، آقایون با آقایون. و من این پتانسیل و این انرژی قوی رو در تاجیکستان میبینم و این غیرت و تعصب رو تو خانوما و دختر خانوما میبینم و بهترینه به نظر من، چرا که الان امروزه در مسابقات تیمی جهانی یا تیمی آسیایی نیازمند این میباشیم که حتما دختران هم جزو تیم باشن. اگر دختران در تیم نباشن اون تیم نمیتونه شرکت کنه. به هر حال در تاجیکستان هم این اتفاق مهم میفته. به نظر من اگر آموزش‌های مناسب رو ببینن در آینده دختر خانم‌های قهرمان در سطح جهان هم خواهیم داشت. Мадина Қурбонзода духтарчае ки хурдсол буду миёни ҳамсолон бо чусту чолокӣ фарқ мекард. Пайваста дар мусобиқаҳои назди маҳалла рафта падарро илтиҷо мекард, то ро рухсати гӯштин гирифтан диҳад. Аз ҳамон вақт муҳаббати гӯштин дар дили ин кӯдак лона кард. Доимо дар телевизор рақобатҳои гӯштингирони бонувони ҷаҳониро медидам ва дар дил орзуи гӯштингир шуданро доштам. Вақте ки падарам мақсади маро фаҳмид, маро тарафдорӣ кард ва ман аз хурдӣ ба толори варзишӣ рафтам. Доимо тамрин мекардам, ки паҳлавони номӣ шавам. Паҳлавони номӣ шаваму барои диёрам шӯҳрат биёрам. Саркофти гулдухтари азизи деҳоти Кадочии Восе ҳалол. Ин мусобиқаи гӯштингирӣ дар шаҳри Бохтар аст. Бовар кунед, дидори Мадина муқобили дилхоҳ рақибаш ба пирӯзӣ ҷамъбаст мешуд. Ҳоло бо дастгирии мардони саховатманд дар толори варзишии Кони Гур тамрин карда истодам ва шодам, ки дар кишвари соҳибистиқлол ҳамчун духтарак варзишгарам ва барои диёрам камар бастаам. Рафта рафта ӯ гӯштинро дӯст дошту бегӯштин рӯзгори наврасии хешро тасаввур намекард. Шарифҷон Қодиров ҷавоне, ки аз деҳаи Кадучи ноҳияи Восеъ ба ҳайси мураббӣ ҷавон кор мекард. Молодец. Чап рост, хушу. Эй, движение ку? Бада. О. О, молодец. Олям, олям бишин. Молодец. Дар ноҳиямон зал кушодан, ман рафтам ноҳия. Ҳамунҷа мақсад толорда бачаҳакҳоро дарс медодум. Вақте ки Мадинаро овардан, хеле хурдсол буд Мадина. Вақте ман дар ҳайрат мондам, мақсад овардан ки дидам духтар аст. Ман чӣ хел гуфтам, мақсади духтар бар бачаҳо мақсад чиз мешавад, гӯштин мегирад, мақсад пои дараҷаро меравад. Баъд ростӣ хай мусобиқа тайёр кем, майда майда мусобиқаҳо ноҳиявӣ мешид, мебурдумаш, ман бой медод, дар мусобиқа гиря мекард, меқадам сарша сила мекардам, хай духтарҷон дишкаста наша, мешава ҳамаш бо оли рӯзои хуб аз ақиб астай. Баъд оста-оста замоне шид ки тайёр шидам, мусобиқа да ман бурдумаш, бо ҷои якум гирифт, хеле хурсанд шид омад. Баъд ноҳиявӣ шид мусобиқа, ӯ ҷо рафт ҷои якум гирифт. Баъд гӯштиниҳои наврӯзӣ мешид, мебурдемаш, мезад то 3-4 бачара. То ҳамин ҳол мақсад ман ҳаминро мусобиқа бурдагим то Бухоро, Самарқанд. То ҳол ягон рақиби духтар надорад, ҳамааш писар аст. Ҷоҳои якум мегирад, парчамвардори миллати худмон аста, Тоҷикистон аста. Падари Мадина аввалин шуда духтаракашро назди ин мураббӣ ҷавон овард, то барои фарзанд мактаби гӯштин омӯзонад. Ҳамин тавр Мадина ба куллӣ аз ҳисоби ҳунар ва истеъдодаш аз ҳамсолони писар ҳатто фарқкунанда буд. Протоколда ҳамааш писар аста. Мо ҳамонро ба я зӯраву ба я нула мақсад дар ҳамон доварро мегӯем, ки завқ дора, шавқ дора, ҳамеро дар ҳамон мақсад монда бигирада. Завқ дора ҳамин духтар аста. Баъд ба я азоб, ба я чиз мақсад чиз мекунем, мо мебинам ҳамира мезанам, бачаҳо писароан гиря мекунанд, мегӯранд, мераванд. Хеле хуб ай, духтари боақла, боодоб аст. Минтақаи Хуталонанд. Барои духтарон гӯштин гирифтан аввалин проблемае, ки онҳо рӯбарӯ мешаванд, ин набудани рақиб аст. Ин ҷо ҳамчунин яке аз бонувони дигаре, ки тамрин менамояд, Мавлуда аст. Мавлуда Одинаева, ки қаблан бокс шуғл дошт, ҳоло ба олами гӯштин омадааст. Ӯ Мадинаро хуб медонаду барои ӯ дар толор кӯмакрасон аст. Мо аз сабабе ки дар гурӯҳи калонсолон дар дигар ҷойҳо машқ мекунем, имрӯз ба хотири дастгирӣ намудани хоҳари азизи худ Мадина омадем, то ки барои мо бонувон қин ҳаст, барои он ки мо дар Тоҷикистон кам ҳастем, хеле кам ҳастем. Омадам, то ки хоҳари худро дастгирӣ намоям, барои болидарӯҳии худ ва барои орзуҳои худро бароварда кардан барои ин хоҳари азизи худ ёрӣ диҳам. Мавлуда аз он шод аст, ки нисбати солҳои охир сафи бонувон дар толорҳои гӯштин зиёд шудааст ва ҳунари Мадина намунае аз онҳост, ки ӯ аз ин духтараки паҳлавон умеди калон дорад. Ман аввал тӯли 8 сол бокс тамрин мекардам. Дар бокс духтар набуд, ман бо писарон бисёртар тамрин мекардам, ҳама писар буд, танҳо ман худам дар як клуб духтар будам, фақат бо писарҳон тамрин мекардам. Тӯли 3 сол мебошад, ки ман дар ана ҳамин клуб ҳам номи худро баровардам дар саҳифаҳои варзиши тоҷик, ҳам тамринҳои худро идома дода истодам ва нисбат ба пештара хеле хуб аст. Ман бори аввал дар ин намуди гӯштин омада будам, Шаҳида буд, Аҳлияро он қадар намешинохтам, Аҳлия буд, Қарчиева буд ва Фазилат буд. Ҳозир бошад, хеле зиёд шуданд, тақрибан як 10-12 нафар шуда. Беҳтарин варзишгари рӯи дунё шавад ва чӣ орзуе дорад, ба ҳамаи орзуҳояш бирасад. Вақте ки мо бо писарҳо тамрин менамоем, мо ҳангоми бо духтарҳо баромад кардан дар хиҷолат мешавем, наметавонем гӯштин гирифта. Барои мо агар хубтар мешуд, ки машқҳои дастаҷамъӣ байни бонувон гузаронанд. Давлати бегонаам нашуд, дар давлати худамон ҳавоҳои нағз дорем, кӯҳҳои баланд дорем, нағз мешуданд, ки барои мо ин хел чорабиниҳо ва ин хел тамринҳоро гузаронанд. Аз ҳунари ин духтараки ҷасур ҳатто паҳлавонони маҳбуби кишвар бохабаранд. Яке аз онҳо Ҷаҳонгир Маҷидов аст. Имрӯз мо мушоҳида кардем, ки дар толори варзишии Кони Гурд наврасон машқҳои дастаҷамъӣ гузаронида истодаанд ва дар байни онҳо боз мо мушоҳида кардем, ки ягона духтар, паҳлавони беҳтарин, ки мо дар майдонҳои калон вақте ки гӯштин мегирем, дар аввали он мусобиқотҳо мо аз гӯштинги ӯ бохабар шудаем. Чанд бор бо писарон ва бо ҳамсолони худ бениҳоят гӯштини хуб нишон медиҳад. Бо омадани Мадина ба толори Гурд аллакай шумораи машқварзон зиёд гардидааст. Ҳамин тиме, ки наврасонанд ва барои онҳо мураббиёни ҷавон Шарифҷон ва Муртазо дарс медиҳанд. Мушкилие ки дар мусобиқотҳои байналмилалӣ ҳаст, вақте ки баъди мусобиқот дар он ҷо мусобиқотҳои тимӣ баргузор мегардад, дар он ҷо ҳатман бояд аз ҳар тим духтар иштирок кунанд ва мушкилии мо ин аст, ки вақте мо меравем, дар тими мо духтар нест ва дар мусобиқотҳои тимӣ мо иштирок карда наметавонем. Мо умедвор ҳастем ва интизор мешавем, ки як рӯзе дар мусобиқотҳои тимӣ бо як тими комил, духтару писар, иштирок кунем. Бештар барои Мадина гӯштинҳои қаҳрамони ҷаҳони ин намуди олимпӣ Дарья Беладец хеле писанд аст. Дар асл симои ин паҳлавони наврас низ бо қаҳрамони дӯстдоштааш хеле шабоҳат дорад. Ман бештар Кела Харрисон ва Дара Билодитро мешиносам, ки инҳо яке аз духтарони маъруфе мебошанд, ки дар ҳамин соҳаи гӯштини дзюдо ҳастанд. Мехоҳам ба мисли он дар бозиҳои ҷаҳон ва дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам. Гӯштинои Дарья Билодида мебинӣ? Бале, дидаам. Кадом усул, техника? Усулҳои учимата бисёртар онро истифода мебарад. Онҳо паҳлӯ ба паҳлӯ машқ мекунанду рӯёҳои бузургро дар қалби кӯдакиашон мепарваранд. Оянда мехоҳам, ки дар чемпионатҳои ҷаҳону олимпӣ иштирок кунаму парчами Тоҷикистонро дар арсаи дунё ҷаҳонӣ баланд бардорам. Мо умедвор ҳастем, ки чунин як гӯштинги беҳтарине, ки Мадина нишон медиҳад, дигар духтарон ҳам тамошо карда, аз он ҳаловат бурда, ба ин риштаи варзиш ҳавасманд мешаванд ва дар оянда на танҳо дар даруни Тоҷикистон, балки берун аз он гӯштингирии ин гуна духтарҳоро мо интизор мебошем. Мақсад ки накуст, умед дорем, чӣ Мадина ва чӣ ҳамтолорони ӯ ба қуллаҳои баланди варзишӣ расанд. Дар ин роҳ, ки роҳи зафар аст, пирӯзиҳоро барои онҳо таманно дорем.